салом мегӯям ба кулли шумо шунавандаҳои азиз, роғибони барномаҳои варзишии радиои Тоҷикистон. Ин навбат фурсат дорем дар мавҷ барномаи ҷаҳони варзишро пешниҳоди шумо гардонем ва имрӯз суҳбати вижае дорем бо меҳмони олиқадр ки ин нафар ҷоизадори бозиҳои олимпӣ Париж 2024 Темур Раҳимов аст. Хушомадед мегӯем шуморо Тимур ба барнома. Риштаи суханро ба шумо месупорем. Саломат бошед. Дуруду паёми худро ба шунавандагони радиои Тоҷикистон мерасонам, ки ҳамавақт барои ободии ватан мо ҳаракат мекунем ва инҳо бошад мухлисӣ мекунанд ва миннатдории худро ба ҳар як мухлиси тоҷик мерасонам. бале хуб, чун дархостҳо зиёд будан аз ҷониби мухлисон ва нафароне ки иштиёқманди варзиши ҷудо ҳастанд, мегуфтанд Темур Раҳимов, Сомон Маҳмадбековро ба барнома даъват кунед. мо тасмим гирифтем ки якояк ин гуфтаҳои шуморо амалӣ бигардонем ва имрӯз нобиғаи ҷудои меҳан Темур Раҳимов канори мост, ки боиси албатта ифтихору сарфарозӣ аст. хуб, Тимур, суханро ба дарозо намебарем, албатта вақти шуморо низ қадр мекунем, чун шумо вақти худро гӯем ки сарф кардед ба барнома ташриф овардед. Миннатдор ҳастем. Албатта барои ҳамин кӯшиш мекунем ки суҳбат мунҷазб ва кӯтоҳ бошад. хуб, суолҳо бисёр ҳастанд. Албатта ман аз суолҳои худ сар мекунам. каме роҷеъ ба олимпиада, албатта ҳамагӣ ҳунари шуморо онҷо диданд, бо ки шумо рӯбарӯ шудед диданд, вале биёед каме аз ногуфтаҳои он олимпиада агар инҷо иброз дошта бошед, бисёр ҳам хуб мешавад. чӣ лаҳзаҳои паси парда буд, чӣ ана ҳамон хотироти неке аз бозиҳои олимпӣ гирифтед, ки албатта мутмаинам парчамбардор шуморо интихоб намудан ин як хотироти вижае буд. марҳамат. бале, ман бори дуюм мешавад ки дар бозиҳои олимпӣ иштирок мекунам. бори аввал нокомӣ насиби ман гашт ва ҳамун тамоми меҳнату орзуву ҳамун меҳнатҳои мо ин ба даст овардани медали бозиҳои олимпӣ буд ва хушбахтона мо тӯли солҳои дароз меҳнат кардем то ин ки парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардорем ва хушбахтона аз ҳама аҷибаш ин аст ки ин қуллаи баландтарини варзиш ин бозиҳои олимпӣ мебошад ва мо тавонистем ки аз бозиҳои олимпӣ медали деринтизорро ба ватан биёрем ва бозиҳои олимпӣ қабл аз бозиҳои олимпӣ мулоқоти раиси шаҳри Душанбеи муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо ҳайати олимпии Тоҷикистон баргузор гардид ва хушбахтона дар он ҷо маро парчамбардор интихоб карданд ки ба ҳайси парчамбардор дар бозиҳои олимпии Париж парчам дар дасти ман бошаду ва дигар варзишгарон аз пушти ман бошад ва ин як корро душвор мекард, зеро роҳбарияти олии кишвар муқаддасоти миллиро, парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро ба ман бовар карда доданд ва ман бояд ба дасти пул бо медал ба ватан бармегаштам ва хушбахтона ҳамон лаҳзаҳое ки ҳамон тасаввуротҳое ки ва ҳамон умедҳое ки аз ман буд, ман тавонистам медалро ба даст биёрам ва фикр мекунам ки тамоми мардуми Тоҷикистон бо як дастоварди мо хушнуд шуданд. бале, воқеан масъулияте ки ба дӯши шумо буд мартибаи дуюм дар ин маъракаи муҳими варзишӣ, ин навбат акнун натиҷаи олӣ гӯем ки дар таърих сабт гардид ва чунин гуфте бо дасти пур омадед. албатта дар мусоҳибаҳои зиёде шумо атрофи бозиҳои олимпӣ, атрофи иштирокатон гуфтаед ва роҷеъ ба рақибону чӣ ҳолу ҳаво буд, аллакай ҳамагиам гӯем ки медонанд. каме дигар меравем аз дигар ҷанбаҳо. мо роҳ овардем ба саҳифаи инстаграми шумо. хатто накунам соли 2019 шумо як расм мегузоштаед ки онҷо навишта шуд, бисёр бароям хуш омад. гуфтед навишта шудааст онҷо ки вақт ҳама чизро иваз мекунад, пеш аз ҳама фикру хотиротро.
چی خاطرات شما ایواز شد بعد از بازی‌های المپیک و در همین چند سال اخیری که شما یک اصابی جدی دیده بودید، چند مدت از میدان بیرون بود، دور بودید، چی خاطرات وقت توانست که چی خاطرات تیمور رحیموف رو ایواز کرده باشد و او رو با موفقیت آورده رسانید؟ هر یک وزبینی از پشت سبکی دارد و خیلی که جناب عالی پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان با ما ورزشکاران که همه وقت دستگیری میکنند و در یک سخنرانی خود میگوید که زندگی این مبارزه است، باید ما مبارزه بریم و وقتی چخل گویم دورهای وزبینی به نهایت بسیار بود از حساب ورزشی گویم در کریر ورزشی من بردها بودن، باختها بسیار بودن و یکی از لحظه های وزبین ترین که من اصابی جدی برداشتم در 8 ماه در میدان ها نبرآمدم و زیاده از 12 مسابقه بین المللی به تیمور رحیموف گذشت. این به نهایت لحظه های وزبین ترین برای من بود و خوشبختانه همون لحظه ها رو پس سر کردم و خیلی که گفته بودم که همه چی مثال فکرانی هم دیگر می شود، زیرا آدم در مشکلی زند فکرانیش چقورتر می شود، فکر میکنی، اندیشه میکنی و حرکت میکنی و همون آرزوهایی که بودن و وعده هایی که با پیشوای معظم ملت با رئیس شهر دوشنبه من داده بودم با مردم شرفمند که من مدال بازی المپیک را به دست میارم و خوشبختانه من در چند سال اخیر همین وعده ها رو میدادم و وقتی که همین ناامیدی ها مثال همون وزبینی ها رو پس سر میکنیم و از همه بلندترین قله مراد این بازی المپیک در هر یک کریر ورزشگر به حساب می رود و جودو ما در نمود جودو هستیم که زیاده از 170 دولت جهان فدراسیون خود را دارند. این یکی از بلندترین ورزش به حساب می رود. اگر در تاجیکستان فکر میکنم در جای اول می باشد، مخلصانش به نهایت زیاد هستند و فکر میکنم که همون وقتی آدم مقصد گذارد حرکت کند و همون خواهش زیاد باشد فکر میکنم همین چیزها به همون مقصدش میرسد. یعنی همون گفته هایی که مقصد عمل بعدا نتیجه این سرمشق کار شما بود. خوب، البته واقعا سخنهای خوب گفته در این مورد و نفرانی که الان هستند فکر میکنم در این جدای زندگی با مشکلات رو آوردن میتونن درس عبرت هم بگیرن و تنها چون شما گفتید با پیش نباید با قفا نگاه کرد. خوب تیمور، میدونید بسیار هم یک کارنامه رنگارنگ دارید. نفری هستید که اولین نشانی گرند سلام رو با دوشنبه آورده بود سال 2022. بعد میدونید یک ورزشکاری با پای قدم هم هستید اگر با گپی مردمی بگویم، چون همین یک نشانی که آوردید بعدا ببینید که نشانهای طلایی گرند سلام پای در پای شد و نشانهای دیگر نیز زیاد شد. این آرزویی که یک وقت‌هایی میکردن از این مسابقات سطحی بین المللی مدال بیاید، این آرزو و یک چیزی مقرری تبدیل یافت و مدال‌ها زیاد شدن. خلاصه کمی اطرافی کارنامه ورزشیتون میگفتید. اگر 7 سال پیش ما عقب نگاه کنیم، شما این همه نتیجه رو در تفکر میبستید، آرزو میکردید، نقشه میکشیدید، مقصد میموندید. چی کیفیت دارد اصلا به همین مقصد رسیدن ها؟ بله، وقتی که من بین نورستان برآمد میکردم اولین مرتبه سال 2013 من در جام وستان که مسابقه بین المللی در شهر دوشنبه برگزار گردید مدال طلا را به دست آوردم و در همون سال من قهرمان تاجیکستان بین نورستان شدم و آهسته آهسته من در بین در رده‌بندی جهانی موقع یک را اشغال نمودم بین نورستان و بین جوانان باشد مدال برنجی را به دست آوردم از چمپیونات جهان
ва хулас медалҳо бениҳоят зиёд буданд. Зиёда аз 12 медал ба даст овардам дар байни наврасон ва ҷавонон. ва хушбахтона дар радабандии ҷаҳон ҷойи сеюмро ишғол намудам байни ҷавонон. ва бо дастгириҳое ки раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ шахсан маро дастгирӣ мекарданд, сарпарастӣ мекарданд ва ман ба мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ сафарбар мешудам. бо ҳамон боварие ки нисбати ман буд, ман хушбахтона тавонистам ки дар рейтинги ҷаҳонӣ соли 2022 мавқеи 1-ро ишғол намоям. соли 2023 низ мавқеи 1-ро ишғол намудам ва дар ҷамъбастӣ 2 сол пайҳам ман дар рейтинги ҷаҳонӣ ҷойи 1 будам. ва аз сабабе ки ман дар соли 2024 бениҳоят кам баромад намудам, ҳамагӣ 5 мусобиқа ва 4 то бо медалҳои зарин, 2 то медали нуқра ва 2 медали биринҷӣ ба ватан баргаштам. ҳоло бошад дар радабандии ҷаҳон мавқеи 3-ро ишғол намудам. ва хушбахтона ман аз гран-прию гранд-сламҳо 11 медал ба даст овардам. аз мусобиқоти мастерс 2 медали нуқра ва ин ҳам бори аввал буд вақте ман байни калонсолон медали нуқраи гранд-сламро бар Тоҷикистон овардам. ин таърихсозӣ буд ва хушбахтона соли 2022 аввалин нишони тиллои гранд-сламро ба Тоҷикистон овардам ва хушбахтона имрӯз 5-6 медали тилло ҳаст аз мусобиқоти мастерс. ва хушбахтона ҳамон беҳтарин лаҳзаҳо ҳамон буд ки вақте ки аз хурдӣ орзу мекардем ба бозии олимпӣ равем иштирок кунем. ва ҳамон падарам низ орзу мекарданд ки ман ҳамон ҷоизадори бозии олимпӣ шавам. медали фарқ надорад тилло, нуқра, биринҷӣ, ин таърих мебошад, зеро ҳар сол чемпионати ҷаҳон баргузор мегардад, аммо бозии олимпӣ дар 4 сол 1 маротиба мешавад ва ҳар як варзишгар наметавонад дар бозии олимпӣ иштирок кунад. иштирок кардан ин худ як қаҳрамонист ва вақте медал ба даст меёрӣ, ин фикр мекунам лаҳзаҳои ҳамон беҳтарини ҳар як варзишгар ба ҳисоб меравад. ман мутмаинам аз ҳама лаҳзаи гӯем ки бароятон шояд вазнин бошад ва ё баръакс рақобати Энди Гранда бо шумо барои ба даст овардани медали биринҷӣ чӣ гуна буд? Чун ман оморро дидам, ба ҳисоби кам 3 маротиба шумо Энди Грандаро мағлуб карда будед. Ягон бор он нафар бар зидди шумо пирӯз нашуда буд. ҳамон лаҳза як масъулияти вижа аст, чун барои медал мубориза мебаред, барои миллат, барои давлат, барои ному нишон. орзуи ҳамон Темури хурдакак ки дар кӯдакӣ гиребони рақиб мегирифту, орзу соли бузургсолӣ буд ки медалро интизор буд аз бозии олимпӣ. чӣ гуна буд ҳамон рақобатро шумо мегуфтед ки барои шумо чӣ гуна буд? як ҳиссиёте ки онҷо фарогеш буд барои шумо? бовар кунед, ҳар як варзишгар хуб ҳис мекунад, зеро вақте ки дар бозии олимпӣ ту ба семифинал, полуфинал роҳ меёбӣ ва ноком мешавӣ, баъд аз ноком шудан тақрибан 25-30 дақиқа вақт аст ки ту бояд асабҳои худро ором кунӣ, характере ки ҳаст, ҳисси миллиро бедор кунӣ. ва хушбахтона фикр як буд ки бояд ман медалро ба даст биёрам. ва Энди Гранда яке аз ҳарифони нобоб ва пурқувват мебошад, зеро ӯ дар соли 2022 қаҳрамони ҷаҳон мебошад ки ҳамон Сайтои ҷопониро мағлуб кардааст ва бениҳоят як ҳарифи нобоб. вақте ки ман бо ӯ қозмӯӣ мекунам, бениҳоят барои ман душвор аст. дар телевизиони нургун дигар хел метобад ҳаракатҳо мисол, аммо ҳамчун аз ҳисоби физикӣ ӯ низ бениҳоят қавӣ аст ва солҳои охир ӯ низ аз ҳисоби таҷрибаи худ бениҳоят бой шудааст таҷрибааш ва ҳамон як ҳисси миллӣ, як нангу номуси тоҷикӣ дар дил буд ва ман ҳаракат кардам ки медалро ба даст биёрам ва
дили ҳар як мухлиси тоҷикро хурсанд кунам ва вақте ки ман тавонистам бо як усуле ки ягон маротиба иҷро накарда будам ва лаҳзае буд ки ҳамон агар ҳамон моментро ман аз даст медодам шояд кор вазнинтар мешуд ва ин аз медали тилло вазнинтар буд зеро агар рақобати финалӣ бошад ту ба бох дучор шудӣ медал дори нухраро ба ту медиҳанд аммо ин бениҳоят душвор буд вақте ки ту бой медиҳӣ дасти холӣ бо сари хам ба ватан меоӣ баъд мухлисон низ ҳар гап мегӯянд ин хел бояд мекарди он хел бояд мекарди ва хушбахтона ҳамон лаҳзаҳоро мо паси сар кардем омадем ва бо дасти пур бале шумо хуб қайд кардед ки мухлисон ин тавр мегӯянд он тавр мегӯянд бисёр ҳам мухлисони дурбин ва зирак дорем албатта дар самти ҷудо ва ба ҷудокорони мо алахусус дар баробари футболбозонамо хеле вазнин аст ҳини нокомӣ ба бор омадан ва ана ҳамон гуфтанию ногуфтаниҳои мардумро ба қавли шумо чӣ гуна арзёбӣ мекунед ва чӣ гуна аст барои шумо он лаҳазоте ки шумо берун аз майдон будед ҳама пазмон буданд аз қаҳр ҳам ҳар хел гапҳо мебаромад аз дилсӯзӣ ҳам баъдан нокомиҳое ки дар ин ё он мусобиқа мешуд алалхусус дар он сабқатҳое ки шумо дар финал будеду рӯ ба бохт меовардед он ҳамаро чӣ гуна таҳаммул мекунед чун бисёр як дар шахсият дар тинят як нафари оромтабиат ҳастед ин ба шумо албатта кӯмак мерасонад ва боз чӣ сирри дигар аст бале бояд ҳар як варзишгар бояд ҳис кунад ки варзиш ҳам бурд дорад ҳам бохт дорад ҳамин лаҳзаҳоро бояд ҳар як мухлис бояд ҳис кунад ва мухлис ҳамавақт чизе ки фикр мекунад фикри шахсии ӯ аст ва вақте ки пирӯз мешавӣ ман мисол дар шабакаи иҷтимоӣ ки инстаграм пайваста фаъол ҳастам нигоҳ мекунам ва вақте ки ман ба паёмакҳо низ ҷавоб гуфтан натавонам аммо ҳаракат мекунам ки ҳамон чӣ қадаре ки метавонам ҷавоб диҳам бо онҳо суханронӣ кунам вақте ки ғолиб мешавӣ тақрибан мисол 10,000 одам смс паёмак менависанд ва вақте мағлуб мешавӣ ҳамин одамҳои наздике ки дар бари ту ҳастанд ҳамонҳо менависанд ҳамин лаҳзаҳо бениҳоят душвор аст ба ҳар як варзишгар на балки ба ман тамоми варзишгарон ҳамин хел рӯзҳои вазбиниро фикр мекунам танҳо бо оилаашон мегузаронанд паси сар мекунанд ва аз мухлисон низ ман гуфтанӣ ҳастам ки вақте бо бурду бохт бояд якҷо бошанд ва рӯҳияи моро баланд бардоранд ва фикр мекунам ҳамин аз ҳама вазминтарин лаҳзаҳо ҳамон аст ки вақте ки ту тамринро ҳаракат мекунӣ дар як рӯз 2 маротиба гоҳҳо мешавад дар як рӯз 3 маротиба тамрин мекунӣ аммо мухлис инро намебинад ва мегӯяд ки камтарак медавидӣ диханият тез шудӣ ухез шудӣ ба гап гуфтан бениҳоят осон аст зеро ӯ низ варзишгар аст ӯ низ намояндаи як давлат аст ва барои бой додан ягон кас ба майдон намебарояд ӯ низ ҳаракат мекунад ягон усули худро ва ту низ як ҳаракат мекунӣ ва фикр мекунам ки ҳамин мухлисон дар бурду бохт якҷоя бошанд ин боз варзишгарро боз баландтар ба қуллаи баланд мерасонад бале хуб медонед акнун атрофи тедеринер гӯем 3 маротиба шумо бо он нафар рӯбарӯ шудем яке аз мусоҳибаҳои хориҷиро дида будам ки он гӯштингиро хуб нашунохтам чанд сол пеш буд аст ман онҷо дар ютуб низ дидам ҳамон
санаро хулоса мегӯяд ҳине ки бо Теди Ринер рӯбарӯ мешавӣ ӯ як энержии вижа дорад ки гӯем дар ҳини рақобат на танҳо аз ҷиҳати физикӣ балки аз ҷиҳати рӯҳӣ низ ба ту як сарбур яъне нагрузка мебахшад. ҳаминро шумо эҳсос кардед 3 маротиба рӯбарӯ шуда будед? бале вақте ман хурд будам солҳои 2008 9 10 сол ба тамрин шурӯъ карда будем ва вақте ки ба оинаи нилгун нигоҳ мекардем аз мусобиқоти чемпионати ҷаҳон бозиҳои олимпӣ яке аз ҳарифони қад баланд ва ҳамон вақто вазни вазмӣ надошт ва баъдан яке аз нобиғаҳои ҷудои ҷаҳонӣ шуд, зеро 3 маротиба бозиҳои олимпиро бо медали тилло ва 2 маротиба низ медали тилло аз даставӣ ва 2 маротиба медали биринҷӣ, 12 карат қаҳрамони ҷаҳон. Ва ин ҳамон гуфтаҳо аст ки дар ҳақиқат яке аз ҳарифони нобоб ва қадбаланд гаронвазн, зеро вазни 160 килограмм аст. дигарҳо мегӯянд ки ин қадар аст он қадар аст. ман дар чандин мусобиқаҳо дидам ки вазни ӯ 160 тақрибан аз 150 то 160 килограмм аст ки ман мисол 120 килограмм вазн дорам. тафовут 40 кило аст. ин бениҳоят душвор аст. ва вақте ки якум маротиба бо қуввозмоӣ кардам, ман бояд дар машқҳои дастаҷамӣ бо ӯ низ бисёр тамрин кунам, ҳаракат кунам, аммо вақте ҳар як варзишгар стратегия ҳамон плани кории худро дорад ва ӯ низ намехоҳад ки сустии ӯро ман дар машқҳои дастаҷамӣ эҳсос кунам ва ҳамон хатогиҳое ки ман дар майдонҳо аз пушти ман мешавад, ҳамон иштибоҳро ислоҳ карда хуб баромад кунем. имсол 2 маротиба мо бо ӯ қуввозмоӣ кардем. яке дар шаҳри Душанбе ки хушбахтона имрӯзҳо дар шаҳри Душанбе мусобиқаҳои байналмилалӣ баргузор гардида истодааст ки мо орзу мекардем ки дар мусобиқаҳо иштирок кунем ва имрӯз дар шаҳри Душанбе бо дастгириҳои пешвои муаззами миллат ва раиси шаҳри Душанбе ки варзиши тоҷикро дар арсаи ҷаҳонӣ баланд бардошта истодааст, мо варзишгарон бояд ба ин қаноатманд бошем, шукргузорӣ кунем ва бо як усул ҳамаро партов кард, ғолиб шуд ва бояд ҳамин варзишгар ҳаракат кунад, ноумед нашавад, зеро ӯ нобиға аст. хай ҳамин вақте ки қаҳрамон шудӣ, бояд ҳамон одамгариро аз даст надиҳӣ ва вақте ки бо ӯ низ ҳамчун дӯсти наздикам ҳастем, гӯем ҳам хато намекунем ва ӯ низ маро сахт ҳурмат мекунад. дар чандин интервюҳои худ, суханрониҳои худ гуфт ки мисол яке аз ҳарифони пурқувват нобоб барои ман ва ман бо ӯ гӯем откритӣ қуввозмоӣ мекунам ва ман аз ӯ ягон ҳолат намегурезам, худро ба қафо кашӣ намекунам. ман мардонавор қуввозмоӣ мекунам ва ҳолатҳое мешавад ки ҳамин сабаби асосии бохти Темур Раҳимов аз Теди Ринер ин ҳамон вазн мебошад. яъне ҳам вазну ҳамон қофияи баланде ки ӯ дорад. ман аз пеш дидам Теди Ринерро. ман ки 180 аст қадиман. хуб албатта дар назди шумо ҳам тафовут дида мешавад, вале дар назди Теди Ринер хеле тафовуti. ман фикр кардам ягон бинои ноҳушунаро нигоҳ дошта бошам. барои ҳамин ман аз ин лиҳоз мефаҳмам нафароне ки Теди Ринер ва шуморо аз пеш диданд, онҳо аллакай ба ин суол ҷавоб меёбанд бе ягон гуфтушунид. хуб бисёр суханҳои хуб гуфтед инҷо дар таркиби мусоҳибаи мо. хеле дарсҳои ибратбахш ҳам эҳсос мешуд. оҳиста оҳиста интиҳои барнома аст. як-ду нуқтаи дигарро намехоҳем аз даст бидиҳем. албатта Теди Ринер хатми маснади корномаи варзишӣ мекунад. ин амин сол ҳам нашуд, соли дигар дери 2028 бозиҳои олимпӣ шуморо дар пеш аст. мо мутмаинем шуморо мебинем.